салом алайкум тамошобинои канали Ройгон Авиа. Бародарои азиз, имрӯз беҳтарин хушхабарро барои шумо мерасонам. Классотонро дариқ надорен ва подписатсияро фаромӯш накунед. Имрӯз рӯзи кушодашавии авиакассаи Ройгон Авиа, адресо Диюм Покровский проезд дом 12, метро Котельники, микрорайон Бели Дача, второй Покровский проезд дом 12. Аз ин тараф кафе Дидор роҳат мешава, аз ин тараф пятёрочка. Пятёрочка мобайни кафе Дидор ва пятёрочка дар доми 12 да айни ҳол мо бо шумо якҷоя медроем ва кушодашавии авиакассаи Ройгон Авиаро мебинем ва видеоро то охирша тамошо кунед. беҳтарин маълумотро шумо дастрас мекунед имрӯз аз канали Ройгон Авиа. Рафтем второй Покровский проезд дом 12, парикмахер Топмен мебиёем бародаро. прическаҳои беҳтарин ба нархи дастрас бародаро, метавонед сартона ба нархи дастрас пас кунед ва билети хитона ба нархи арзон харидорӣ кунед ва ба Тоҷикистон сафар кунед. Ва ногуфтан ҳамона ки бародаро на фақат шумо билети самолёт авиакассаи Ройгон Авиа харида метавонед, балки айҷа билетҳои автобус ҳам шумо дастрас мекунед ва инчунин билетҳои самолёт ба нархи арзон на фақат ба Тоҷикистон, Узбекистон, Киргизия ва ба тамоми давлате ки шумо мехоҳед сафар кунед метавонед шумо харидори билети самолёт кунед ва нафарое ки мехоҳед ки бори худтона ба автобус равон кунед, инҷа мебиёед шумо бармекашем боротона, шумо да чек метиҳанд ва шумо рафта метро Котельники автобус қати бори худтона равон мекунед. 4 рӯз пас бори шумо дар Тоҷикистон мешавад. хуш омадед бародарои азиз ба авиакассаи Ройгон Авиа, второй Покровский проезд дом 12. дар ин тарафаш кафе роҳат Дидор ҷойгирай ва аз ин тарафаш пятёрочка доми 14. нафарое ки медонен марҳамат, имрӯз кушодашавии авиакассаи Ройгон Авиа. нафарое ки дар раҳои дурен шумо метавонед ки дар рақамҳои телефон WhatsApp да нависен, паспортҳои худтона равон мекунед ва билетотона дастрас мекунед. ногуфтан ҳамона ки бародаро рӯзи якшанбе автобуси Азиан Экспресс ҳастай аз метро Котельники, нархиш 4000 рубл. нафарое ки мехоҳед шумо ида дар пеш падар модар бошед, нафарое ки дар раҳи дурен метавонед паспортотон равон кунед, билети худтона дастрас кунед ва нафарое ки дар наздики метро Котельники метавонед биёед айпеши билетҳои худтона харидорӣ кунед. билетҳои автобус анамихе официални билетҳо фурӯхта мешавад, шумо фақат дастрас мекунед аз авиакассаи Ройгон Авиа. ва нафарое ки пеш чихеле ки медонистен аз посредникҳо харидорӣ мекарден, баъзеҳо ба нархи қимат, баъзеҳо ба нархи арзон ва бисёриҳо суми зиёдӣ медодан барои бори худшон. ва шумо чӣ гуфтанед бародаро, вақте ки шумо авиакассаи Ройгон Авиа мебиёед билети автобус харидорӣ мекунед, анамхе билетҳо шумо дода мешавад ва бори худтона дар инҷа тарозу ҳастай бармекашед. 25-30 кило багаж бесплатна ҳай ва 5-7 кило ручной бепул шумо метавонед ки қатитон бигиред ва дар билети шумо нависта мешавад ва ягон нафар вақте ки шумо ба пеши автобусҳо мерен, ягон инсон аз шумо суми зиёдӣ талаб карда наметавонад. ширкати Хуҷандтранссервис, рақамҳои 4403 регион, автобус омад расид, фақат пагаҳда беҳтарин нархи наво то душанбера 4000 нархи автобус. инчунин аз Тоҷикистон ҳам нафарое мехоҳед сафар кунед, рақамҳои болои экран метавонед занг занед. билети самолёт, проверка регистратсия, прописка Федератсия Россия, ҳама гуна документатсияҳо ки шумо да проверка регистратсияҳо баъзада ҳаст нест. нафарое ки бениҳоят зиёд занг мезанед ки ай Тоҷикистон чихе проверка кунем ки виезмонҳуяй ё ки маҳкам, то ки беташвиш шумо сафар кунед ба Федератсия Россия, метавонед дар WhatsApp нависен, ҳатман виездотона проверка мекунем ки шумо беташвиш сафар кунед ба Федератсия Россия. видеоро поделиться кунед, классҳои худтона дариқ надорен, то ки нафарое ки дар ҳақиқат пеш ин сафар карданиянд ба Тоҷикистон ба нархи дастрас сафар кунанд ба Тоҷикистон аз метро Котельники. то дидори оянда, худо нигаҳбони шумо. محمد يا محمد يا محمد شفيع الله رسول الله محمد محمد يا محمد يا محمد محمد يا محمد يا محمد شفيع الله رسول الله محمد محمد يا محمد يا محمد محمد يا محمد يا محمد شفيع الله رسول الله محمد محمد يا محمد
محمد يا محمد محمد يا محمد يا محمد شفيع الله رسول الله محمد محمد يا محمد يا محمد محمد يا محمد يا محمد شفيع الله رسول الله محمد محمد يا محمد يا محمد